Yo, Black Sky, Van Leon. Alô, Bariga, Lava Номери тел набор Барига да ки ҷои як табистина қарзмети саармета мадвалои то дар надорам магане барои ту рагаб надора. илтимос ака акаҷон баро ҷогаи ёра бо фикриаму беномус ёки фикри зиндагие. просто арӯз ма хирург бурдан беномус загие бо мара дӯстдорӣ мекунам ман нафаҳмидам чӣ гап Поеду дар биё басаш кан коми гуфтай ноҳақай. акай чо медони ӯ да чиёл гирифторай метим акай ё наметим дилам барош беқарорай ларзаи бадан мадид барига тарсат даромад надошт неки бо алоқа ҷурашта баромадушам дошта ки негуфт лоиш без наличкай сад агар ба қадар бошӣ бепул да назарат ҳичкай медонӣ беномус ғами ту маҷбурум кард пеши дӯст пеши душман беобрӯм кард Бастым карди пеши мардум шоирим кард ғами ишқи зад барои ту бихонум уже давно чикиданат корта кади ту дар ҳаққим беномус маҷбур будӣ ёки клиент дод бисёр ба занг зада натонистӣ мегуфтӣ чӣ дар корат буд меёфтам ман барои ту ноки билайнат ки ҷошид айфонаки додат муборак шава има ки шодаи ту главни сурати кия юпи ту хиходай то нистим молодец селфи бигӣ ту бател ман хелашдан надоштам яъни гагда нехател паданала дил ма гирифта наи мардум задан тара мизон мекаши паренат реперан гуфтан забонам гарахшидай дилам айошиқи мон намефурад просто додиш биё гапо тамом болу парот шикасташи намехоҳи дига пароз дига корат намегирам бира пеши амуғоз фақат шанс дорӣ бикун молодец ба зебам дига ма ҳечи намехом айошиқи ноумедам ҳавасу орзумам шикаст дили дарида бо дарид мара ҷурай ҷоним тана кард арӯстаким ки парид мара мефора ранги ҷуром спортсмен бошам намефорам куруги банги ё қати ёшно бошам чизе шидам ғами така чизе хӯрдам ба номи ту ма сӯхтам да ғами ишқат хандида ҷон фидон бугӯ ма да барзадагӣ мастам танфурӯши худо зада имшавам календори бояд ӯ бидозата ҷамъ кардесай сумота бояд хона бихарид туда хона вигин небуд ё номуси духтари тахудат фикр накади номуси падарат паси духтари намозхонакша билярдкон паразит кашид ба ёддори соати се шаб дар оғӯшат будам ки ай барам дуруд кард бугӯ ма макшаб бигирам коми ки ай ма дуруд кард биёбам ҷошам мегирам ма уже пиздес кардам ай нӯшидана дилгирам ба як рӯ гунаҳкори ту чизе мегӯ мақ дорам охирон гап ма бугӯ ма та ишқи ту ма безорам